ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоъотии ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. Дар студия Қурбонзода. дар ҷаҳони муосир равандҳои пуртазод мавҷуданд ки махсӯии афкори ҷомеа аз қабили онҳост. чунин ҳолат оқибати нохуш дошта рушди давлатҳоро боз медорад. манучер ализода мавзӯъро шарҳ медиҳад. дар таърихи ҳастии инсоният дар баробари навоварӣ ва пешрафти замон ки ба беҳбудии зиндагии одамон таъсиргузор аст, боз раванду паҳлӯи манфӣ низ рӯ мезананд. афроди ҷинояткору бадманиш, вайронкору ояндасӯз ва хиёнатпеша низ пайваста пайи амалисозии ҳадафҳои нопоки худ ҳастанд. ин афрод барои пиёда намудани мақсадҳои нопоку ғайриинсониашон такя ба ҷаҳонбинии танг, бесаводӣ ва содагии табақаи осебпазири ҷомеа мекунанд. идеи аз ин ҷалодони бадҷаҳл дастакҳои сохтаи диниро ба таври радикализми динӣ, гурӯҳи дигар бо ваъдаи ояндаи гӯё хуб, бадманишҳои саввом озодиро тариқи инқилобҳои хунин ваъда мекунанд. вале як лаҳза биёед бо ақл ва чашми сару дил ба ин масъала niгарем. дар як ида давлатҳое ки дар 20 соли охир чунин инқилобҳои хунин шуда гузашт, магар зиндагии ин мардумон баъдан хуб шуд? мутлақо не. то ваъдаи озодию инқилоб дар ин давлатҳо вазъи иқтисодӣ, маориф, тандурустӣ ва даҳҳо равандҳои дигари давлатдориашон ва муҳимтар аз ҳама амнияту оромии ин давлатҳо чӣ гуна буду, имрӯз чӣ? вале дар оғоз бо ҳайҳаю дастгириҳои хоҷагони хориҷӣ барои барҳам задани сохти давлатдории миллии хоинони миллаташон ваъдаҳои ҳангуф медоданд ба мардум. оқибати он ҳама ваъдаҳои осмониро имрӯз метавон дид ки ҷуз яъсу ноумедӣ ва зиндагии сахт чизе нест ва мардум зери шалоқи тақдире ки аз ношукриву бемаълумотӣ интихоб кардан зарбаҳои тиру тӯпу туфангро мешуморанд. имрӯзҳо мо мебинем ки дар ҷаҳон вазъияти минтақо хеле мураккаб шуда истодааст, хусусан дар шарқи наздик ва миёна гурӯҳҳои тунгаро экстремистӣ бо махсӯии қишрҳои осебпазир машғул ҳастанд ва мо вақте ки қишрҳои осебпазир мегӯем, мо пеш аз ҳама ҳамон шахсони ва гурӯҳҳоеро дар назар дорем ки онҳо аз ҷиҳати савод, аз ҷиҳати маърифати ҳуқуқӣ ва аз ҷиҳати фарҳанг хеле дар сатҳи паст қарор доранд, яъне ки бештар тӯҳмаи ёки қурбонии идеологияи экстремистии динӣ дар бисёр манотиқе ки дар онҷо имрӯз низоъҳо дида мешавад, шахсҳое ҳастанд ки умуман ҳуввияти миллияшон хеле паст аст ва онҳо ҳатто кӯшиш намекунанд ки аз барои баланд бардоштани сатҳи донишҳои худ, рушди зарфияти эҷодкории худ яъне ки меҳнат кунанд. тавре дар урфият мегӯянд худкардаро даво нест. тамоми давлатҳое ки имрӯз аз лиҳози иқтисодӣ, иҷтимоӣ, ҳарбӣ ва равандҳои дигари давлатдорӣ муваффақанд, асосаш бунёду тақвияти идеяи миллист. чунин ба назар мерасад ки гӯё имрӯз маҳз давлатҳое ки идеяи миллӣ ва ғояҳои ватанпарастӣ дар он рушд меёбад, бо роҳу пайкорҳои гуногун ба он халал ворид карда мешавад. тариқи пиёда намудани ақидаҳои зиддидавлатӣ, таблиғи радикализми динӣ барои аз байн бурдани сохтори давлатдории миллӣ, махсӯии табақаи ҷавон бо ваъдаҳои сохтаву бофтаи зиндагии гӯё беҳтар, аммо натиҷаи кадом хиёнат ба ватан, дода шудан ба ақидаҳои пучу ғаразнок, зархариду бозичаи дасти дигарон будан оқибати нек овардааст. барои сохтани идеологияи миллӣ бояд тамоми қишрҳои ҷомеа бо ҳамкории якдигар барои ҳифзу арзишҳои дар байни ҷаҳон, яъне арзишҳои миллӣ бояд сарҷам бошем ва ҳарчи мо агар насли ҷавонро ба ҳамин роҳ ҳидоят намоем, яъне дӯстдоштани ватан, ҳифзи марзу бум, ҳамин арзишҳое ки гуфта гузаштем, арзишҳои миллӣ, ин метавонад барои рушди ояндаи Тоҷикистон як саҳми хеле арзанда гузорад. таҷрибаи зиндагӣ бепоён ба бани одам собит намудааст ки касе барои касе муфт ва беғараз давлат намесозад. ҳар миллате ки дар рӯи замин дар гузашта ва имрӯз агар соҳибдавлату соҳибмақом дар арсаи ҷаҳонӣ гашта бошад, аз заҳмати худи ҳамон миллату давлат аст ва қабл аз ҳама роҳбари оқиле ки миллатро сарҷам карда тавонистааст. раванди ободонӣ барои дилхоҳи ҷомеа бисёр душвору сангин аст, хосатан агар он баъди ҷангу ҷидол, парокандагӣ ва хисороти бузург бошад. ва танҳо ба роҳбари он муяссар мегардад ки аз худ бигзараду дар сар як андеша дошта бошад: сарҷамии миллат ва ободии ватан. яқинан намунаи бисёр рӯшане ки дар фаъолияти пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мо ҳама мебинем. бори дигар ба ин наворҳо назар кунед. ҳамагӣ чанд соли пеш ин шаҳрҳои обод буданд, имрӯз бошад ба як харобазору вайроназор,
табдил ёфтанд ва маблағҳои бисёр ҳангуфти бузургу 10 солаҳои дигар лозим меояд ки ин шаҳрҳо дубора барқарор шаванд ва оё мешаванд ё не. аз ин хотир барои ин ватан, барои фарҳангу таъриху забони он, барои заҳматҳои сарф шуда таи солҳои истиқлоли давлатӣ шукргузор бояд буд. манушер ализода, меҳрӯзи ҷумъа, ахбор. амнияти ғизоӣ, кафолати доимӣ ба аҳолӣ, дастрас гардидани миқдори зарурии маводи ғизоии хушсифат баҳри таъмини ҳаёти солиму фаъолро ифода менамояд. дар давоми солҳои соҳиби истиқлолӣ барои таъмини амнияти озуқаворӣ дар мамлакат бо талошҳои пайвастаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, тадбирҳои зарурӣ андешида шуд, ки дар беҳбудии зиндагии мардум ва таъмини амнияти озуқаворӣ мусоидат намуданд. Зафар Қаюмзода мавзӯъро пайгирӣ намудааст. афзоиши босуръати аҳолӣ дар кишварҳои олам талаботро ба маводи ғизоӣ ба масъалаи муҳимтарин табдил додааст, ки Тоҷикистон низ аз он истисно нест. чунин вазъ моро водор месозад, ки сарфаю сариштакориро ба одати ҳаррӯзаи худ табдил диҳем, ҳамзамон аз маърифати баланди молиявӣ бархурдор бошем ва имконоти зиёди табииву заминаҳои истеҳсолиро оқилонаву самаранок истифода барем. тибқи пешгӯҳии коршиносон, афзоиши босуръати аҳолӣ дар ҷаҳон ба камбуди бесобиқаи маводи ғизоӣ сабаб шудааст. тибқи маълумот, соли 2023 беш аз 20% аҳолии ҷаҳон бо норасоии маводи ғизоӣ рӯбарӯ гардиданд. бояд гуфт ки имрӯз дар 57 давлатҳои дунё вазъи нооромӣ ҳукмфармо аст ва вақте ки вазъияти сиёсии давлат ноором мегардад, бевосита ба сатҳи рушди иқтисоди миллӣ таъсири ҷиддӣ расонда метавонад ва хушбахтона имрӯз тавассути сиёсати созанда ва хиратмандонаи пешвои муаззами миллат сол ба сол натиҷаҳои рушди иқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон назаррас гардида истоданд, ки ҳадафи асосии ҳукумати мамлакат баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии мардум ба шумор меравад. дар иртибот бо болоравии нарх ва камбуди маводи ғизоӣ таъкид мегардад, ки бештар аз 50 кишвари олам бо таҳдиди норомиҳои иҷтимоӣ рӯбарӯ мебошанд. сабаби норасоии ғизо ва болоравии нархи маводи хӯрокаро коршиносон дар коҳиши ҳосили кишоварзии чанд соли охир рабт медиҳанд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон масъалаи таъмини амнияти озуқаворӣ вобаста ба ҷиддияти худ дар қатори яке аз 4 ҳадафи тақдирсози стратегӣ қарор гирифтааст ва ҳукумати мамлакат баланд бардоштани сатҳи зиндагии аҳолии кишварро аз масъалаҳои аввалиндараҷа шуморида иқдомҳои навбанавро амалӣ менамояд. новобаста аз таъсири омилҳои берунӣ ба сатҳи нархи молҳои озуқаворӣ, ҳукумати мамлакат пайваста барои афзоиши даромади пулии шаҳрвандон чораҳои заруриро роҳандозӣ менамояд. масалан, аз рӯи маълумотҳои оморӣ даромади пулии аҳволӣ дар соли 2024 ба бештар аз 147 миллиард сомонӣ баробар гардид, ё ин ки сатҳи таваррум дар ҳудуди 3,6% таъмин карда шуд. ин нишондиҳандаи самарабахш эътироф мегардад. пешрафти истеҳсолоти кишоварзии низоми муҳимтарини таъмини амнияти озуқавории ҳар як кишвар ба ҳисоб меравад. тавре сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд, мо амнияти озуқавории кишварро танҳо дар сурате таъмин карда метавонем, ки истеҳсоли маҳсулоти кишоварзии худиро ҳарчи бештар афзоиш дода, аз маводи ғизоии воридотӣ камтар вобаста бошем. роҳҳои асосии таъмини амнияти озуқаворӣ зиёд буда, дар самти истифодаи мақсадноки замин, аз ҷумла ба роҳ мондани кишту парвариши зироати кишоварзӣ дар заминҳои назди ва аз он гирифтани 3-4 ҳосил аз ҷониби ҳукумати мамлакат тадбирҳои зарурӣ андешида шуда, барои истифодаи оқилонаи онҳо ба деҳқонон пайваста аз ҷониби олимону кишоварзони соҳибтаҷриба тавсияҳо дода мешаванд, то аз меҳнати худ ҳосили фаровон ба даст оранд. бо дарки ин масъала, кишоварзону сокинони мамлакат давоми солҳои охир кишту парвариши зироатро тақвият бахшида, дар баробари фоида овардан ба буҷаи оила, бозорҳои мамлакатро бо маҳсулоти хушсифати ватанӣ ва аз ҷиҳати экологӣ тоза
таъмин менамоянд. ин омил ба мутадил нигоҳ доштани нархи маводи ғизоӣ дар бозорҳои кишвар мусоидат намудааст. дар ҳоле ки имрӯз дар бисёре аз кишварҳои дунё норасоии маҳсулоти ғизоӣ ба мушкилии ҳалталаб ва рӯзмарра табдил ёфтааст, моро лозим аст ки заминҳои дар ихтиёр доштаамонро самаранок истифода барем. дар пайи заҳмати шабонарӯзӣ ва иҷрои қоидаҳои агротехникӣ 3-4 ҳосил гирем ва бо роҳҳои муосири нигоҳдории маҳсулот онро барои на камтар аз 2 сол захира намоем. боиси хушист ки имрӯз сатҳи зиндагӣ, фарҳанг ва маданияти шаҳрвандии сокинон дар муқоиса ба солҳои пеш ба таври назаррас боло рафтааст. тараққиёту пешрафти ҳамарӯза дар соҳаҳои кишоварзӣ, роҳандозии иқдомҳои саривақтӣ, рушди зироаткорӣ, боғу токпарварӣ ки зина ба зина амалӣ шуда истодаанд, боис мегарданд ки ҳадафи калидии ҳукумати мамлакат аз ҷумла таъмини амнияти озуқаворӣ ва саноатикунонӣ бо сурати мамлакат ҳамаҷониба татбиқ шаванд. сатҳи зиндагии мардум хусусан дар мавриди дастрасӣ ба озуқа ва қобилияти харидории маводи хӯрокворӣ беш аз пеш боло равад. бо мақсади таъмин намудани бозори истеъмолӣ ва коҳиш додани вобастагии бозори дохилӣ аз молу маҳсулоти воридотӣ, барои афзоиш додани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноативу кишоварзӣ ва истифодаи самараноки иқтидорҳои мавҷуда ва мутадил нигоҳ доштани нархҳо дар мамлакат тадбирҳои иловагӣ амалӣ мешаванд. дар доираи татбиқи иқдомҳои навбатии ҳукумати мамлакат, ояндаи наздик маҳсулоти саноатии ғизоӣ ки аз берун ворид мешавад, аксари онҳо бояд дар дохили кишвар истеҳсол гарданд. дар ин баробар дар самти истеҳсоли маҳсулоти рақобатнок бо арзиши баланди иловашуда ва тақвияти иқтидори содиротии мамлакат тадбирҳои мушаххас амалӣ мегарданд. дар ноҳияи ҷайҳун бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатӣ бунёду аз навсозии иншооти таъиноти гуногун идома дорад. дар ин замина коргоҳу корхонаҳои нави истеҳсолӣ, муассисаҳои таълимӣ, бунгоҳҳои саломатӣ, майдону толорҳои варзишӣ ва марказҳои хизматрасонӣ мавриди истифода қарор дода шуд. исмоил соҳибназариён ва мусоид нурмуҳаммад дар ин хусус гузориш медиҳанд. раванди босуботи корҳои ободониву созандагӣ дар ноҳияи ҷайҳун вусъати тоза дошта, марҳила ба марҳила бунёду мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани бинову иншооти гуногуни маъмурӣ, иҷтимоӣ ва истеҳсоливу хизматрасонӣ дар беҳтар гардидани сатҳу сифати некуаҳволии сокинон заминаи мусоид фароҳам оварда истодааст. сокинону соҳибкорони ободгар дар ҳамкорӣ бо мақомоти маҳаллӣ баҳри иҷрои саривақтӣ ва босифати нақшаи бунёди иншооти ҷашнӣ бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатӣ тадбирандешӣ намуда, раванди зайлро барои боз ҳам ободу зебо ва рушди соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ, бахусус муҳайё гардидани ҷойҳои нави корӣ, рушди истеҳсолӣ ва таъмини сатҳу сифати баланди хизматрасонӣ муҳим арзёбӣ мекунанд. маркази ноҳияи ҷайҳун шаҳраки дӯстӣ тай солҳои охир бо қомат афрохтани биноҳои хуштарҳу замонавии таъиноти хизматрасониашон гуногун, аз ҷумла дар соҳаҳои маорифу тандурустӣ, савдову хизматрасонӣ, хонаҳои истиқоматӣ ва чароғону сафолатпӯш гардонидани кӯчаву роҳравҳо барои таъмини шароити хуби кору рӯзгори сокинон имконоти мусоид фароҳам оварда шудааст. тавре мушоҳида гардид, вобаста ба рушди деҳот ва таҳкими инфрасохтори сайёҳӣ дар ноҳияи ҷайҳун таваҷҷӯҳи бештар зоҳир карда шуда, дар ин замина иншооти гуногуни хизматрасонӣ асосан дар шафати роҳҳо ва маркази ҷамоати шаҳраку деҳот бунёд гардида истодааст. қобили зикр аст ки баҳри фароҳам овардани шароити мусоиду муосири таҳсил барои насли наврас сол аз сол дар ноҳия иқдомҳои натиҷабахш амалӣ карда шуда. дар ин баробар бо назардошти зиёд гардидани талабот ба ҷои нишаст, муассисаҳои нав, биноҳои таълимӣ ва синфхонаҳои иловагӣ мавриди истифода қарор дода мешаванд, ки дар ин кор ҳиссаи падару модарон ва соҳибкорони маҳалливу дигар нафарони саховатпеша назаррас арзёбӣ мегардад. имрӯз дар ноҳияи ҷайҳун як қатор бинову иншоотҳо сохта ба истифода дода шуданд. чӣ гуна ки имрӯз мо шоҳид гаштем, бинои маориф ки бо талаботҳои замони муосир сохта ба истифода дода шудааст, ки аллакай кормандони соҳаи маориф дар он ҷо бо як шароити хуб аллакай кори худашонро пеш бурда истоданд. ва инчунин мақомоти иҷрои маҳаллии ҳокимияти давлати ноҳияи ҷайҳун талош карда истодааст, ки то ҷашни 35-солагӣ ҳама он биноу иншоотҳое ки ба нақша гирифта шудааст сохта ба истифода бидиҳад. ва инчунин ҳаракат менамоем ки дигар корҳое ки аз пеш меоянд барои ободонии ноҳия саҳми арзандаи хишро гузорем.
ساکنان زحمتقرین و آبادگر ناحیه جیهون با جانبداری از سیاست بنیادکارانه حکومت جمهوری تاجیکستان و عزم قوی و تنداری نیت دارند که من بعد نیز در همه سمت و ساحه‌ها صافدلانه مهنت کرده توسط باز هم بلند برداشتن نشاندهنده‌های استحصالی و وسعت اقدام‌های سازندگی و بنیادکاری سهم ارزنده خود را در آبادانی یک گوشه میهن گذارند. اسماعیل صاحب نظریان، موسی نور محمد، ناحیه جیهون، اخبار. در ناحیه باباجان غفور و جهتی رسیدن به هدفهای معین شده در برابر ساخته به استفاده دادن انشاءات تعینات استحصالی و اجتماعی، تعمیر و نوسازی راههای محلی نیز در محور فعالیت مقامات محل قرار دارد. سال گذشته در این روند در 12 جماعت شهرک و دهات ناحیه تقویت یافت. گزارش عبدالوهاب عبدالستار و الیاس باباجان. با افتخار 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در ناحیه باباجان غفورов تدبیرهای سازندگی و آبادانی مرحله به مرحله عملی گردیده در اساس نقشه طرحریزی شده در برابر بنیاد و نوسازی دهها انشا در مرکز ناحیه همزمان به رشد اینفراساختار دهات توجه بیشتر است. عملی گردیدن اقدام و تشبسهای سازنده در دهات ناحیه امکان می‌دهد که مشکلات اجتماعی اهالی سری وقت برطرف و زندگی شایسته فراهم آورده شود. با این مناسبت امروزها در دهات ناحیه با سهمگذاری مقامات محل و صاحبکاران تشبسکار و سازنده بنیاد انشاءات حیاتاً مهم ادامه دارد. همزمان در روند وسعت یافتن تدبیرهای آبادانی راههای محلی نیز تعمیر و نوسازی گردیده جهت تامین با قوه برق و آب نوشاکی و پلیزی کارهای مهم و کلان حجم اجرا کرده می شود که در این ردیف مورد عمل قرار گرفتن نقشه‌های سازنده ساکنان دهه زرباغ پایان جماعت دهاتی یاوه نمونه عبرت است. سال گذشته با سهم اهالی بیشتر از 2 کیلومتر راه اساسی دهه منفرش کرده شد. امروزها باشد ساکنان در سرجمی با استفاده از تکنیک مکانیزم ضروری با نصب ترانسفورماتور پایه‌های آهن و بتونی صفت برقرسانی را بهتر نموده همزمان تدبیرهای مربوط به چراغانکنی و سبز و خرمگردانی را وسعت می‌بخشند. در اینجا خیلی سرجمانه شده برای آبادی دهه، برای دیار، همچنین برای 35 سالگی استقلال تاجیکستان راههای اسفالت پوش کردیم و برای بهتر شدن قوه برق 14 عدد پایه‌های آهنی بتونی نصب کرده شده و به یک عدد ایستگاه ترانسفورماتوری مانده شد. برای سرسبز شدن کوچه‌ها در دو طرف درختانی همیشه سبز شنانده شدند. وسعت یافتن کارهای سازندگی و آبادانی در دهه زرباغ پایان دلیل آن است که مردم سرجم و متحدند و جهت بنیاد انشاءات فعالناکی نشان می‌دهند و در پیروی به اقدام و تشبس‌های سازنده حکومت مملکت خاصه سرور دولت محترم امامعلی رحمان دیار خود را آباد و زیبا می‌نمایند. در دوره آمادگی به جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان که از سال 2022 شروع گردید در ناحیه باباجان غفورов 1515 انشاءات تعیینات گوناگون بعد بنیاد تعمیر و نوسازی مورد بهره‌برداری قرار داده شد و این نشان دهنده تا ماه سپتامبر سال 2026 به 2015 عدد برابر می شود. عبدالوهاب عبدالستار، الیاس باباجان، ناحیه باباجان غفورov، اخبار. در شهر وحده در زمینه تطبیق هدف و برنامه‌های دولتی و مکملگردانی اینفراساختور ساحه معارف توجه خاص روانه کرده می شود. با سهم ساکنان در دهه اندیگان در نزد مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 33 5 صنفخانه نو و میدانچه معاصر ورزشی بنیاد کرده شد. ادامه مطلب در گزارش محمد علی عبدالکریم و شهباز غلامزاده. در مرکز انکشاف کودکان سن تا مکتبی سفینه دانش واقع در شهر خورو همروزه صبح بر وقت نخست سرود ملی صدا داده می شود. سرود ملی را کودکان با مهارت بلند به اجرا رسانیده سپس در گروه های خود که در آنها مشغولیت های گوناگون با زبان تاجیکی و روسی و انگلیسی برگزار می گردند با برنامه مقرری آغاز می نمایند. باید گفت
гуфт ки маркази инкишофи кӯдакони синни то мактабӣ чун ҳама гуна чунин муассиса насли хурдсолро ба таълиму тарбияи аввалия фаро мегирад. таълиму тарбияи то мактабӣ раванди мақсадноке аст ки қобилият, шавқу рағбат, хусусиятҳои ҷисмонӣ, равонӣ, зеҳнӣ ва фарҳангии кӯдакони синни то мактабиро инкишоф дода ба оила, падару модар дар таълиму тарбияи кӯдакон, инчунин омода намудани онҳо ба таҳсил дар муассисаҳои таълимии таҳсилоти умумӣ мусоидатгузор мебошад. лозим ба қайд аст ки кӯдакони мамлакат ҳамвора таҳти ғамхориҳои падаронаи пешвои муаззами миллат ва ҳукумати мамлакат қарор доранд ва ин ҳаст ки ҳатто дар паём ҳуҷҷати муҳими ояндасози мамлакат низ бобати насли наврас ибрози андеша баён карда шуд. дар паём аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон махсус таъкид бар он шуд ки дар шароити рушди босуботи ҳамкориҳои байналмилалӣ талабот ба мутахассисоне ки забонҳои хориҷӣ махсусан русӣ ва англисиро хуб медонанд рӯз ба рӯз меафзояд. бинобар ин зарур аст ки омӯзиши забонҳои хориҷӣ аз зинаи таҳсилоти то мактабӣ баромонда шавад. инчунин таъкид бар он шуд ки дар 5 соли оянда бо истифода аз амали сарчашмаҳои маблағгузорӣ барои фарогирии 50% кӯдакони синну соли то мактабӣ бунёди 800 муассисаи таҳсилоти то мактабӣ баромонда шавад. насли хурдсоли имрӯза дар зери таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат қарор дорад ва ман инро бори дигар дар паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон эҳсос намудам. дар паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон яъне пешвои муаззам чунин суханҳо гуфтанд: муассисаҳои то мактабӣ бояд бисёртар сохта шаванд. яъне ҳар як кӯдак ва ҳар як хурдсол бояд аз чунин муассисаҳои то мактабӣ дастрасии пурра дошта бошанд. равиш ҳар як кӯдак бояд аз синни то мактабӣ дар сатҳи баланд бошад, яъне забонҳои хориҷӣ ва забони давлатиро омӯзонанд. бояд гуфт ки омӯзгорон ва мураббиёҳои маркази инкишофи кӯдакони синни то мактабии Сафинаи дониш ин нуқтаҳои калидии паёми президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро сармашқи кори худ қарор доданд. беҳтарин мутахассисон дар марказ ба кор ҷалб карда шуданд, зеро ба хубӣ дарк доранд ки таълиму тарбияи аввалияи насли ояндасози ҷомеаро бар дӯш доранд ва ташаккули нахустфаҳмишҳои шахсият, гузоштани замина барои таълимгирии минбаъдаи кӯдакон дар дасти онҳо мебошад. муассисаи то мактабии Сафинаи дониш 15 июни соли 2022 фаъолияти худро оғоз намуд. ҳадафи асосии марказамон яъне баланд бардоштани сифати таълимии то мактабӣ. маркази мо на чандон калон аст, лекин дар маркази мо фақат шароит ба 80-90 кӯдакон муайё кардем. ман ният дорам ки бо илҳом аз суханони пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маркази дигари инкишофи то мактабиро ташкил намоям. пешбурди фаъолияти чунин марказҳои инкишофи кӯдакони то мактабӣ дар доираи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таълиму тарбияи то мактабӣ ки соли 2021 қабул гардидааст баром монда шуд. талаботи асосии он тарбияи кӯдакони синни то мактабӣ дар рӯяи эҳтиром ба арзишҳои фарҳангию миллӣ, муҳаббат ба ватан, ба муҳити зист мебошад. дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомеъ бо мақсади тоза кардани заҳвору заккашҳо тадбирҳои амалӣ роҳандозӣ карда мешавад. нақша аст ки дар муҳлати пешбинӣ гардида 47 километр каналу заҳкашҳо тоза карда шаванд. инчунин дар зиёда аз 2140 гектар заминҳои ноҳия яхобмонӣ гузаронида шудааст. гузориши ҳамкоронамон. ҷиҳати амалигардонии дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри таъмин намудани фаъолияти устувори соҳаи кишоварзӣ, баланд бардоштани маданияти истифодабарии замин, афзоиш додани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ барои амалисозии ҳадафҳои созанда дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомеъ тозанамоии заҳбуру заҳкашҳо идома дорад. тоза кардани ҷӯю заҳкашҳо пеш аз ҳама дар беҳдошти ҳолати мелиоративии замин мусоидат менамояд. масъулини идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрии ноҳияи Абдураҳмони Ҷомеъ фаъолияти кории худро мувофиқи тақозои замон ба роҳ монда ба тоза кардани каналу заҳкашҳо талош намуда истодааст. то имрӯз 17 километр ҷӯю заҳкашҳоро тавассути техникаи мавҷуда тоза намуда ин раванд бо маром идома дорад. таъкид гардид ки аксари заҳкашҳо солиёни зиёд тоза нагардида буданд. имрӯз масъулин тасмим гирифтанд ки тибқи нақша 47 километр заҳкашҳоро ба пуррагӣ тоза намоянд. дар тавозуни корхона 3 адад техника буда дар ҳолати хуби корӣ қарор доранд. дар ҳамкорӣ бо хоҷагиҳои деҳқонии ноҳия ҷӯю заҳкашҳо низ
тоза шуда истоданд. гуфта шуд ки ҳадафи асосӣ пеш аз ҳама ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани заминҳои ҳудуди ҷамоатҳои деҳот буда ҳамзамон талош бар он доранд ки кишоварзон аз қитъаҳои дар ихтиёр доштаашон ҳосили дилхоҳ ба даст оваранд. таъкид шуд ки раванди тоза кардани заҳкашҳо шароит фароҳам меорад ки хоҷагидорон ва сокинон дар баробари заминҳои дар ихтиёр доштаашон имкон доранд ки қитъаҳои назди ҳавлигии хешро низ самаранок истифода бурда ҳосили дилхоҳ ба даст оварда дар таъмини амнияти озуқаворӣ саҳми назарраси худро гузоранд. гуфтан ба маврид аст ки то имрӯз дар зиёда аз 2140 гектар заминҳои ҳудуди ҷамоатҳои деҳоти ноҳия раванди яхобмонӣ гузаронида шуда масъулин тасмим гирифтанд ки ин амалро идома диҳанд. яхобмонӣ аз муҳимтарин корҳои агротехникӣ ба ҳисоб рафта он асосан барои нобуд кардани ҳашароти зараррасон ва нигоҳ доштани намӣ дар хок ба ҳисоб меравад. яхобмонӣ манфиати зиёд дошта он яке аз омилҳои асосии фаровонҳосилӣ ба шумор меравад. раванди яхобмонӣ дар ҷамоатҳои вахшон, саёд, якатуд, меҳробод, хуррамдиёр идома дошта масъулин талош намуда истоданд ки дар заминҳо обмонии захиравиро дучанд ба роҳ монанд. масъулини соҳаи кишоварзӣ таъкид бар он намуданд ки обмонии захиравӣ ё ин ки яхобмонӣ барои заминҳои корам хеле муфид ва мақсаднок мебошад. маҳмараҷаб абдуллозода, давлати файзулло, ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ, ахбор. дар ҳамин ҷо барномаи ахбор ба анҷом мерасад. шуморо дар нашрҳои баъдӣ бо дигар хабару рӯйдодҳо шинос мекунем. саломат бошед.